оё баъд аз хиёнат зиндагии дигаре вуҷуд дорад? яъне мешавад ки имконпазир аст ки баъд аз хиёнат шахс бояд зиндагии хушбахтона дошта бошад? бале имконпазир аст, вале чандта шартҳо дорад. якум шарташ ҳамин аст ки мо вақте ки хиёнат мебинем, мо ба як қарор мебием. мо мехоҳем дар ин оила истодан, яъне ки бо далша зиндагӣ кардан, ё ин ки мехоҳем ҷудо шавем. вақте ки мо ба ҳамин қарор омадем ки мо мехоҳем зиндагӣ кардан, намехоҳем ҷудо шудан, он вақт болои худ кор кардан аст. яъне хиёнат ин як осеби равонӣ аст ки бовариҳои шуморо мешканад. яъне шумо аллакай ба ҳамун партнёратон, ба ҳамун мардатон, агар аз тарафи зан хиёнат шуда бошад, ба ҳамун занатон, шумо аллакай бовариро аз даст додед. барои ҳамин болои ин кор кардан дар кор аст ки он бовариро дубора гӯем ки аз нав зинда кунед. ва аз ҳама муҳим ин дарк кардане ки бале ин ба шумо дард овард, шумо хашмгин ҳастед ва ҳамин дарду хашму ҳамун чизое ки дар даруни шумо ҳаст, эҳсосотҳои манфӣ, ҳамунро гур кардан дар кор нест, яъне ки подавлят кардан дар кор несту ҳамунро баровардан дар кор аз роҳи экологӣ. яъне ё ба равоншинос кор мекунед, ё ман намедонам менависед, медаронед, месӯзонед. хоб ҳамун навиштагиётонро дар назар дорам. ё ин ки агар ягон дугонае дошта бошед ки вақте шумо дарди дил мекунед, вай нагӯяд ки ин дарди ту чияй, шӯи ман нагӯӣ, барои ки ин хеле ҳолат зиёд мешавад. яъне як дӯсте бошад ки шуморо воқеан дастгирӣ кунад дар ҳамин як муддати гӯем ки хеле нозук. ва дигар роҳаш ин ки яъне шумо як тағйироти шахсиятӣ мекунед. барои ин ки хиёнат вақте ки мешавад, бисёр занҳо ба худашон бармегарданд. мефаҳманд ки дар куҷо худашонро қадр накарданд, дар куҷо худашонро дӯст намедоранд, яъне ки ҳудудҳои шахсии худашонро надоранд, ба худашон умуман вақт сарф кардагӣ нестанд. яъне бо шавҳар, бо марди худ аллакай онҳо мисли як ду нафаре ки якдигарро дӯст медоранд нестанд. онҳо мисли ду гӯем ки падару модаранд, ду ҳамсоя ки дар як ҷо зиндагӣ мекунанд. хоб инҳоро ҳамаша фаромӯш кардагӣ ҳастанд, ё ин ки мисли модарвор бо шавҳарашон муносибат мекунанд. ана ҳамино сабаб мешавад бисёр вақто ки хиёнат мешавад ва вақте ки зан инро дарк кард, он вақт хост агар ки зиндагиашро тағйир бидиҳад, бояд ки як тағйироти куллан дар шахсияти ҳамун зан бояд ки ба вуҷуд биёяд. яъне бояд болои худаш кор кунад. яъне баъд аз хиёнат чӣ ҳолатҳо рӯй медиҳад, чӣ сценария? якум ин аст ки шумо бо ҳамун мардатон муносибатҳои хубтар месозед, бовариётон дубора дуруст мешавад, ба худатон вақт сарф карданро ёд мегиред, худатонро дӯст медоред, худатонро маркази зиндагии худатон мегузоред, ба худатон вақт сарф мекунед, хоҳишҳои худатонро нодида намегиред. яъне мефаҳмед ки дар куҷои муносибатҳо бо шавҳари шумо камбудӣ буд, рӯи ин муносибатҳо бо шавҳар кор мекунед. ва бештари вақт баъд аз хиёнат занҳо ин ҳамун замоне аст ки онҳо ба худашон мерасанд, онҳо рушд мекунанд, онҳо зиндагиашонро куллан тағйир медиҳанд. вале боз як қисмати занҳо ҳастанд ки баъд аз хиёнат куллан худашонро аз даст медиҳанд. зиндагиашон торику сиёҳ мешавад. дигар хушбахтиро инҳо наметавонанд эҳсос кард. агар ин ҳолатҳо ба шумо ҳам шинос аст ки баъд аз хиёнат шумо наметавонед дубора худатонро ба даст гиред ва пеш равед, пас ба клуби занонаи ман аъзо шавед. дар он ҷо шумо ҳамаи он тавсияҳое ки қадам ба қадам чӣ кор кардан дар кор ки то худатонро аз ин ҳолат бароред, ба шумо дода мешавад. ва баъд аз 4 ҳафта шумо куллан ба як зани дигар табдил меёбед. агар барои шумо ҳам ин ҷолиб аст, ба зер ин видео плюс гузоред, ман ҳамаи маълумотро барои шумо мефиристам. ин клуб танҳо барои занҳо аст. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.